برای سخم رو خواندن سخم رو خوی میکنیم مودا مندرجهش در کاره و که ما چی میکنیم این در سخمه. خب مندرجهش خوی میکنیم نامگوش هست سیفاش هست کدام پلانوش در کاره همه رو مندرجهش یافتن ممکنه. Каждая спецификация примечания ки дар инҷа нависонига кадом правило вақте куҷора чӣ бояд бигузаронӣ мисол заказчик чӣ мехоҳад ҳамин инҷа пункт ба пункт мехонӣ. мисол ояндада ба требования ҳамо кор мекуниша. хоб ҳар як обозначение ки ҳаст ира интернет ёфтан мумкин аст. мисол кадомиш чӣ маъне дорад. тарзи заземление пайвасти общей контуруя однолинейная схема. дар однолинейная схема инҷам мисол шито отдельно кардаги ҳар як шит контур қити мисол ҷудо кардаги ки мисол кадом номгӯи шит ду ппу масалан то куҷор кадом группаро дар бар мегирад. автоматош ҳамаш нависондагӣ нумератсия мондагӣ чандфазай кадом группай группаш мисол ду ппу 29 мощносташ косинфиш так токаш марки кабел метражи кабел баъд куҷо мера мисол номаш ҳамин хел дигаришам ҳамин хел шитош ҳамаш ай ваднояй ду кабели питание ки медроя марки кабелош ҳардаш додаги айсо ки ҷа дута водай дута шити водай хел ҷудо кардаги дар схема ишам ҳамин хел ҷудо кардаги через рубильники ки мисол вурӯ переход меша ай мисол якум секция совет набоша мо метавонем через дигари ай дуюм вод питание гирифта переход карда меша. так контроль заземление значокош кадоми чӣ маъне дорад. дар строительни объектое ки мисол домсозӣ ё ки ягон проекто бошад ҳар як пункташ масалан якум этаж ҳар як пункташ агар ки мисол нафаҳме ки чӣ маъне дорад ҳамин знакҳо ё ҳамин рангҳо дар поён овардагиай сода карда фаҳмондагиай кадомиш чӣ маъне дорад кадом хотир барои чие мисол ҳамаш инҷа нависонигаи пунктош қидӣ пункт ба пункт мебиниша. так инҷа бисёр вақт линия силовая қити линия освещения отдельно мекунанд. инҷа ҳамин проектҳо почти и силовой частай так паркинг баъд якум этаж техэтажо и освещениашоне так гилзаҳо ҳамин хел. тарзи хондани схема аввал мо бояд таҳкурсӣ дошта бошем ки мисол чӣ маъне дорад кадом положениеда чӣ хел обозначать меша проект таҳкурсӣ ки боша ояндашда дар вақти корӣ дигоҳшо меомӯзӣ мисол худомӯзӣ мекунӣ. масалан помещение щитовой инҷа додигаи мисол щитое ки управление обозначениеш дар поён кашида додигаи ки чӣ маъне дорад. тарзи установкаош даже кадомиш чанд метр висотаош барош расстояниош позитсияи группаош ҳамаш кашида додигаи баъд калонтар кунам азӣ инҷа бо як нозуки дига дора ки мисол мода истена дар кор инҷа нависонига разрез мисол М11 ай поёна охир разрез М11 ё ки нависонига истена агар дар кор боша разрез М33
разрез М33 чӣ маънӣ дорад? Мисол, агар одам дар ҳамҷои истодагӣ бошад, ин тараф нигоҳ кана, мо ин шиторо мебинем. Яке агар одам дар инҷа истодагӣ бошад, мисол, ин тарафа нигоҳ кана, шитои управлениеро мебинем. ҳоло мо разрези М11 масалан нигоҳ мекунем. хоб разрез М11 ина шитои управление. Агар разрез М13ро бинем, разрез М33ро бинем, ина шитои фурӯшгоҳи калон. Дигаш чӣ гуфтам бо можна ки барои полезно шуданаш? Як чизи дигар, расходи материалое ки дар ҳар як проект оварда мешавад, стоимости объект ё стоимости кор ҳамон ҳисоб карда мешавад. Расходи материало, кадом материало расход шудага, ина чандтаи расход мешавад, кадом производителай. Мисол, ягон артикул боша, артикулшо менависанд барои ёфтан имена. хоб ани артикулошо нависанд дига иҷа последний, мисол, чанд бор изменение шудага, изменение чандум рафти сай мақсад. Ҳамаи пункт дар изменение дуюм даровардагиан ҳамаи пункта. Мисол, светодиодный светильник нависного типа дар изменение дуюм ҳамаи пункта даровардагиан. ҳаст мисол изменение чорум загран агнира даровардагиан ки изменение чорумда алишидага ҳамаи модела дар изменение чорум даровардагиан 8 штук расход меша. Так баъд сечениҳои кабел, маркаҳои кабел, марки кабел, сечение кабел, производителаш, сегмент энерго 300 метр кабел мера, метрашам ҳаст. ҳамин падоби ҳамаш информатсиё мисол кашида метиҳанд. баъд меша проектҳое ки схемаода, мисол, схемаш отдельная, сертификатҳои материалу, сертификатҳои качество ё дигош бо отдельна проект меша ки бо якҷоя. Ёш монтажник хай дахл надора. Агар управляющий бошад, ира обязательно бояд бадона, бояд хранит кана, ҳамаша изучат бояд кана.